Ассалому алейкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Аиша влог. Субҳи имрӯзи мо аз анамихел роҳ сар шид. имрӯз хонаи янгаҷоном, яъне ки хонаи келини холам рафтистем. хона дароён хона сохтанд, хонаи заминӣ. имрӯз ҳама хешу табору сарҷамъ аз кӯлоб, аз ҳама тараф мебиёянд. ҳамамон сарҷамъ мешем иншалло ки я суҳбати хуб мешавад, я дигарбинӣ мешавад. Чанд вақт боз ман набудам, дар Россия будам, бо мебинамшон азизони дилмам. хонаи холаҷоном рафтестем, нохома дорам, бо иҷода хонаи заминӣ сохтам. гуфтам ки хай биёен имрӯз хона дароёнай. ана ҳама хушиҳои зиндагӣ насиби янгам боша, насиби холаҷонам боша. илоҳи кам хонаест ки дер боз интизорш будан сохтан, илоҳи кам насибшон бигардонаю да ҳамиҷа фарсандшона тӯи тамошо када зан бутан, як келини нағз ёбану хушу хурсандона зиндагӣ кунана. бо соли дига бо насиб иншалло бо бием тӯи набирачошонда иштирок кунем. ирӯз тӯй неста, ирӯз хай хона дароёнай, насиб иншалло рӯзои оянда бо хай тӯям мешава. анамихелак мо рафтем баъзеомон ҷамъ шидем дар ҳамин шаҳр дар 46 микрорайону. анак баъзеомон рафтесем, дига хешамон ай кӯлоб омадестанд, тағам, янгам, холай калоним омадестодан. иншалло ки ба наздикӣ ваюям мерасанд. иҷо вақте ки холам и замина гирифтагӣ будан, иҷо ягом хона дар иҷо вуҷуд надошт. инамихе обод шидай, инамихе хушрӯ шидай, иҷо пури хона шидай. агар бачаи холамора намевардан, мо намеёфтем раҳ. ана иҷа уже мода поандоз партофтан. бениҳоят хонаи хушрӯ сохтан, насибшон бикунам тӯи тамошои бачаву набирошона бинан. бениҳоят ҷо шамоли хушрӯ, бениҳоят аҷоибот ҳама монда маъқул шуд. ҷамъи торта заказ кардан ки ҳамада барасава хурсандона бишинему, суҳбати дӯстона кунему, чахчах кунем. инамихе я ду бачаак доран холам, я бачаакшон мурдагиай, ам бачаи мурдагишон я писарча мурдагиай. ба ҳамра хона сохтан. ана иҷада мо уже баргаштем, ака хона рафта истодем. иншалло ки барем хай ба мо роҳи сафед. касе ки дар сафарай ба овам роҳи сафед. худованд нигаҳбонтон бошаву дағмон дуогӯ боше. бо ки ҷо сафар кард қайда комментариё бинависонен. рӯзи хуб дошта бошен дӯстони азиз. ای زلیخای عزیز، یوسف به بازار آمده، یوسف به بازار آمده. ای زلیخای عزیز، یوسف به بازار آمده، یوسف به بازار آمده. بخبر آنجا مرا خیلی خریدار آمده، خیلی خریدار آمده.
زیبایی او. آن مهی تابنده کنهان بدی دار آمده، کنهان بدی دار آمده. ای زلیخای عزیز یوسف به بازار آمده، یوسف به بازار آمده. ای زلیخای عزیز یوسف به بازار آمده، یوسف به بازار آمده. به خبر آنجا مرا خیلی خریدار آمده، خیلی خریدار آمده.